салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастед. Мо аллакай ҳамроҳи кӯдакон Россия ва расида омадем. Дар хона ҳастем, дар Россия ҳастем ва пешаки раҳмат барои дуоҳои некатон. Ман видеои пеш гуфтагӣ будам ки мо билет харид рафтем, гуфтам нархҳои билетам гуфтам, вале видеоҳо дар телефони ман аз ватан ҳоло ҷудо ҳам бисёр ҳастанд ва фикри ман шумо зид нестед ки ман аввал ҳамин видеоҳоя ба шумо пешкаш кунам ва баъд Россия нишон диҳам. барои ҳамин видеоҳо камтар пагода, яъне боду ҳаво дигар хел, чунки видеоҳо аз моҳи октябр, дар моҳи октябр ҳаво гарм буд, сари октябр, мобайни октябр анами хел. ҳайрон нашавед ки барои чи ҳаво гарм, видеои кӯҳнатар. Барои ҳамин чӣ хел бозор рафтем, чиҳо харидем, дар тирамоҳ кадом меваҳоро ҷамъ кардем, анору, ангуру, биҳию ҳамин хел чизҳо ҷамъ кардем, атушбозор рафтем. ҳамин хел видео бисёр дар Тоҷикистон камтар охири вақтҳо серкор шуда мондем. Видео ҳам загрузид карданаш Тоҷикистон ба қиин, интернеташ вай сали сустар, душвор шуд. Барои ҳамин видеоҳо ҳамаш ҷамъ шудан монданд. аввал ҳамин кӯҳнае нишон метиҳам, барои шумо пешкаш мекунам, баъд Россия. Умедворам ки шумо зид не. Мо инҷа ҳозир атуш бозор барафтосим ҳамроҳи Ясмин модарам барои харидани чизҳои лозима, ҳам ба Россия чизҳои лозима, ҳам ба Тоҷикистон. ҳаракат мекунам нарху навое аз атуш бозор ба шумо нишон диҳам ва камтар бошадам фаҳмед ки дар бозор нарху наво дар Тоҷикистон чӣ хел аст. мо анами хел тарафи Қайроқум ки атуш бозор ба мерем ҳозир. хостам нарху навои парда, боз либосҳо ва боз ва ҳамон адиолу анами хел чизҳоя фаҳмам ва ҳатман либосҳои зимистоная мебинам. фикр мекунам ки северанда ки мо зиндагӣ мекунем, либосҳои Тоҷикистон мова рост намебиёд, тунук мақсад. тамошобинони азиз, бо мо бошед. ба шумо тамошои хуш. тамошобинон, мо даруни атушбозор ба даромадим. ҳамин хел магазини куртаҳои тайёр будааст. авваланда ҳаминҷа даромада беним нарху навоя гуфтим. куртаҳои тайёр ҷудо ҳам бисёр, аз материалҳои оддӣ сар карда то материалҳои қиматӣ, метраш 300 даже куртаҳои тайёр ҳаст. хушрӯ, ҳама размеро ва мувофиқ када дӯхтагӣ. ҳатто манами хел чаканои рангоранги хушрӯ ҳаст. агар хоҳед ки дари чева рафта нашинед, ҳамихел мебиёед, тайёрша мегирид, мепӯшед. ин материалҳои штапели ҳамаш сваровски каминаш ҳаст, ҳамон глазокаш ҳаст. 120 сомонӣ будааст, 100 сомонишам ҳаст мобайнишанда. инаш бошад материалҳо барои кӯрпачаи болишт аз 45 сомон ба фикрам сар мешуд. бо арзоношам ҳасту ҳамин хел хушрӯҳо 65, 70, 60 сомон то 100-200 сомон ҳам ҳаст. ҷудо ҳам хушрӯ. чанд пули безур кафката? шудме? кани ман ба нишонта чӣ боз чита? кани? ин аз киё чанд пул бошад? ҷур пардае беним. ва мо мин парда ва дароем? биё чӣ? خلق همه میترسد.
نکن میترسم شین همجا من پرسم نرخشه اصلا چنی ها؟ یاش چی؟ همین خلاقه هم به مفخای سدی هم خلاص شایمه منی ها ها نکن میخوام نکن اما ایمو گفت ای نکن тамошобинон агар майдачуда мехаридагӣ бошед масалан резинка ё зажим совун шампун краска ҳами хел чизҳо подземнинда ҷудо ҳам браш калон магазинош бисёр будааст ҳами хел чизҳова ва барои кӯдако либосам дар ҳамун подземни атушбозору сомонбозор бисёр рангу моделу формаю размероя ҳамаш ҳаст метавонед даруни бозор ба надаромда аз ҳамунҷа выбор кунед тамошобинон агар он кас қолин яъне гилем мехаридаги бошад мана ҳаминҷа ва дароитон ҷудо ҳам выбор калон ва сифатҳои ҳархела мувофиқи масалан пулатон ёфта метавонед ман дарунаш ба даромдагим не чунки ясмин гера кард уже обед шуд вақти хоба шуд барои ҳамин ҳозир хона бурафтосим хона равам чизое ки гирифтим бо як бор нишон медиҳам But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string, you don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings, you don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing, I feel like شابینان خواستم اکنون در خانه نشان دهم که از اتوش بازار چی گرفتیم. انا میخل وای безрукавка برای مراد جان پشتش من خیل باز من бриҷачаҳо барои хона пӯшӣ гирифтем 4 дона аллакай инҳоя пӯшидан бриҷачаҳои нағз будааст ғафси ғавсам не тунукам не ҳозира сезонба мешад чунки бегоҳ ба хунук шудааст боз инҷа муроҷон ба двоика гирифтем ман ами хел футболка эвай ҷемпер ва ошки капюшон ошки бад ваяш мана михел шимаш ясмин ба шими джинс гирифтем чунки мо шимои вай ки омдаги будем баҳорона ки шими джинсаша овардаги набудем муроҷона шими джинсаша овардиму ясмина наовардим мана михел шим боз
Мана ин хел двойка ясмин ба материалаш ҷудоам нағз мулоим бамбукови рангашами хела гирифтам ва брижа чашки. нархҳои либосҳо ҳозир ба фикрам ёдам бааст. ин безрукавка барои муроҷон 50 сомон буд ба фикрам. Инам 50 сомон барои ясмин. Инашам ҳамин хел 45 буд ба фикрам. Шими ҷинсҳо ҷудоам қимат 90 сомон 80 сомон. Ина 75 ба гирифтим. ин вайҳо брижачаҳо 10 сомонӣ 4 дона гирифтим. Дуташа ҷиянам ба додам. Ин дуташ кавуташ муроҷон баю сафедаша ясмин ба гирифтам. Анами хел ҳозир боз давомаша нишон медиҳам. Ман ин хел одеёл хардим. Одеёли ғафс синтефон. Ваяш нархаш ба фикрам 150 200 буд, точно намедонам. Ина ба вам гирифтан. Ин навай тунуки ваяш не двухспални ғафстараш. Боз покривала гирифтим. Манами хел турецки покривала. ҷудоам хушрӯй будааст. Материалашам нағз. Мана ин фақат пойнаша рисункаш расм ваяш рангаш мехел молочнию болоғош бошад. Манами хел инанда дута болишташ будааст. ҳозир болишташа нишон медиҳам. Болишташ манами хел дароз вай чоркунҷанею дарозак болишташ камтар ва покривал простинаш будааст. Михел сета чизаш будааст. Качестваш нағз маъқул шуд. Аз ҳамон гирифтим. Мана боз штапел гирифтим. ҳозир штапелам нишон медиҳам. Мана михел штапел рангаш кушод ранги ва каминаш нағзтараша гирифтим. Сваровскиша. ин хел штапело аз 90 сар мешад. Агар сангаш мани хел нағзтараша гирид 110 120 то ки чанд пули оша ай штапелое 150 200 ошам ҳаст. Агар ҳамто обычни штапелои бе вай гирид бе камину нормални оша барои хонапӯшӣ нархаш ҳамон 70 сомон 75 сомон либосбориштаи ҳо 3 метраш. боз хел сангчадору сангчаш арзонтар ҳаст 85 сомон ба метиҳад. айн бо як либосборӣ гирифтим. ду либосборӣ гирифтим. боз чӣ гирифтим? наскию ҳами хел чизо гирифтим. инҷа футболкаи мардона. наскиҳои детскиша уже бачаҳо пӯшидан. мана ин хел наскиҳои женский гирифтим. мужской. мана ин хел баъд рӯмолчаю ҳами хел майдачуда чизо гирифтим. ин наскиҳо 5 сомонӣ. наскиҳои сеташ 10 сомонӣ пашти нест. детскишам 5 сомонӣ. ҳами хел ваяшам барои занҳо мужской ҳамаш 5 сомонӣ бисёриш. якта дута ҷонда ҳаст. сеташ 10 сомонӣ. ҷудоам качестваш бенур. мани фикр мекунед ме резинкаош буромда мебаравад баъди 1-2 рӯз. ба 5 сомониш гирифтим. анами хариди мо аз атуш бозор. ба фикрам ҳаминҷа влога адом мекунам. хайр дар паноҳи худо бошед.